Бубинед, вақте ки имоми Шофиӣ меҳмони имом Аҳмад шуданд, писари имом Аҳмад ба имом Шофиӣ назар мекард, чунки ғоибан шунида буд. Заочно мегӯяд, дар бораи имом Молик бисёр шунида, дар бораи имом Шофиӣ бисёр шунида буд, ки падараш имом Шофииро таъриф мекунад. Акнун рӯбарӯ дид. Баъд вақте саҳар шуд, ба падараш шикоят кард, гуфт ки ин, гуфт, таърифи олимитон шаб, гуфт, таома зиёд хӯрд. Олим бояд кам хӯрад охир. Ва имшаб баъди хуфтан дарҳол хоб кард, бомдод бахест, бомдод бахест, таҳаҷҷуд нахонд. Ин дуюм айбаш. Сеюм айбаш: бо тоҳорат накарда бомдод хонд. Яъне ки писари имом Аҳмад ҳамин сета айба ёфтааст аз имом Шофиӣ. Баъд имом Шофиӣ, имом Аҳмад оҳиста бо одоб мепурсанд, ки яъне шумо чӣ хел таҳорат накардед, таҳорат доштед магар? Мегӯям ки бале, ман баъди ин ки хуфтан хондам, хоб рафтам, аз як ҳадис 70 масъала баровардам то саҳара, яъне бенавиштан, бенавиштану бехондан, фақат фикр кардӣ, аз як масъала, аз як ҳадис 70 масъала баровардам. Яъне чӣ маънош? Яъне як ҳадис ба 70 савол ҷавоб ҳаст дар дохили ҳамин ҳадис. Чӣ ҳадис? Ҳамин ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз назди як кӯдак мегузаштанд, Абу Умайр ном дошт, мегуфтанд ки: «Ҳа, Абу Умайр, гунҷишкат куҷо шуд?» Гуфт: «Мурд, ё Расулуллоҳ». Ана қадар ҳадис. Ҳадис дар Саҳеҳи Бухорӣ ва Муслим аст. Тасаввур кунед, ки имом Бухорӣ ҳамин ҳадиса ривоят мекунад. Баъзе одамҳо аз муҳаддисҳо интиқод мегирифтанд, ки ин муҳаддисҳо барои чӣ ин хел ҳадисҳое, ки фоида надорад, умуман аҳкоми шариат дар вай нест, вай барои чӣ зикр мекунанд? Пайғамбар са салам гузашта рафтиянд, як кӯдаке мебинанд: «Ҳа, Абу Умайр, гунҷишкат чӣ шуд?» Гуфт: «Мурд, ё Расулуллоҳ», мегуфтааст. Ин чӣ дар кор ба шариат? Ина барои чӣ «ҳаддасана фуланун ан фуланун ан фуланин ан фуланин ани наби саллаллоҳу алайҳи васаллам» гуфта, яъне ки коғазу қаламу ранга сарф карда ина менависад? Ин чӣ маънӣ дорад, гуфта аз муҳаддисҳо интиқод гирифтанд. Баъд имом Шофиӣ аз ҳамин ҳадис 70 масъала бароварданд. Ҳадиси Абу Умайр, бубинед: «Эй Абу Умайр, кунҷишкат куҷо шуд?» Гуфт: «Мурд, ё Расулаллоҳ». Хоб, чанд фоидаҳоша зикр мекунам. Якеаш: ҳоли одам кӯдак аллакай кунья доштааст, падари Умайр, падари Умайр. Яъне ҳоли ин худ зан нагир, ҳоли худаш кӯдак аст, ҳоли ба балоғат нарасидааст, падари Умайр. Яъне кунья дар онҳо роиҷ буд. Масалан, мо аз ҳама одаме, ки бисёртар мешиносем, мардуми тоҷик, Абу Али ибни Сино ҳаст. Абу Али ибни Сино, падари Алӣ, яъне ин куньяш аст, номаш нест. Номи Абу Али ибни Сино, Абу Али номаш нест, куньяш аст. Ё Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мегӯем, сардафтари адабиёти тоҷик, Абу Абдуллоҳ, Абу Абдуллоҳ, падари Абдуллоҳ. Яъне ки тоҷики мо панҷакентӣ кунья кади гап мезанем, ягон чизи бад нест, ин моли арабҳоям нест. Бад Абу Абдиллоҳ, падари Абдуллоҳ. Яъне ки кӯдака ҳол ин ки фарзанд надорад, Абу Умайр гуфтанд. Ин як фоида, якта масъала, ки ҷоиз будааст, ки одам агарчи фарзанд надошта бошадам, кунья мегирад. Масалан, ҳазрати модари муъминҳо Оиша радиаллоҳу анҳо Умми Абдиллаҳ буданд, модари Абдуллоҳ буданд. Абдуллоҳ фарзандашон набуд. Ҳамин гуна. Дуюм масъала: тасғири номҳо иҷозат будааст, яъне нома майда кардан. Умар ҳаю, Умайр ҳай. Умар яъне Умар, Умайр, Умарча, Умарча. Агар одам дуюм фарзанд, якта фарзандша Умар монад, дуюмша мисол Умарча монад, мешавад. Монанди Ҳасану Ҳусайн. Ҳасан, Ҳусейнаш Ҳасанча тарҷума мешавад тоҷикишба, сиғаи тасғир. Умайр яъне як нома бо майдача кардан, падари Умарча. Яъне дута масъала. Сеюм масъала ин ки намози ҷамоат барои кӯдакҳо фарз набудааст, барои он ки агар намози ҷамоат фарз мешуд, Пайғамбар са ин кӯдаки мегуфтанд, ки хез, намози ҷамоат рав, мегуфтанд, чунки Тарки фарз гуноҳ аст, гуноҳи мункар аст ва бояд инкор кард. Хосатан Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки роҳнамои мардум ҳастанд, бояд вай далолат мекарданд, ки ба намози ҷамоат хез, рав, кордор намешудам. Яке аз дигар масъалаҳо ин аст, ки нигоҳ доштани ҳайвонҳо, агар масалан ё дар қафас маҳкам кардани онҳо иҷозат аст, ба шарте ки нигоҳубин карда шавад, обу донаш дода шавад. Чунки ин як Нуғайр гуфтаги як гунҷишкак дошт. Ҳамун гунҷишкак аслан бозӣ карда мешишт дар роҳи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам одатан ина медиданд. Вақте ки ин маротиба диданд, ки гунҷишкаш мурдааст ва ин кӯдак ғамгин буд, ҳамчун дилбардорӣ ва ҳамчун талаттуф, муомилаи хуб: «Ҳа, Абу Умайр, гунҷишкат куҷо шуд?» гуфта пурсидам. «Мурд, ё Расулаллоҳ», гуфт. Масалан, ин панҷ фоидаро зикр кардем, панҷ масъаларо. Имоми Шофиӣ баъди хуфтан то азони бомдод 70 масъала баровардиянд аз ҳамин як ҳадисе, ки назарногир асту ҳиччи нест. Ба 70 савол ҷавоб баровардиянд. Ман ина дар як рисола ҷамъоварӣ кардагиам, ҳамин 70 масъалаҳое, ки имом Шофиӣ баровардагианд. Бинобар ин, вақти намози бомдод мешавад, таҳаҷҷуд намехонанд. Таҳаҷҷуд фоидааш барои худашон аст, лекин ин масъалаҳое, ки баровардан аз ҳадис, фикр, фиқҳ, фаҳм мебарорад одам, одами фақеҳ. Ин барои мана мо монд. Баъд баъди имоми Шофиӣ, баъди тақрибан 200 сол ё 100 сол зоидтар, Юсуф ибни Абдилбарри Моликӣ омада, 30 фоидаи дигар баровардан ҳами ҳадис, 100-та кардан. 70-та масъала имом Шофиӣ баровардан аз ҳами ҳадиси кӯчаки назарногир, 30 масъала Юсуф ибни Абдилбар, Абу Умар ибни Абдилбар баровардан. 100 масъала аз ҳами ҳадис уламо истинбот кардаги. Яъне ин одаме, ки аз ҳадиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам масъала мебарорад, фаҳмаш чуқур ҳаст, фақеҳ ҳаст. Ҳаст одаме, ки ҳадиса ҳифз кардааст, чӣ хеле ки аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам шунид, ба мо оварда расонидааст, вале як фаҳми сабукам дошт. Ин қадар 100-та масъала набурордан, панҷ шаш масъала бурорда метавонист. Ҳофиз буд, фаҳм дошт, вале ки ба ин дараҷа набуд.